автоклавный газоблокро сифаташро бинед. Инҷо бисмилло. Сифаташ ба стандартҳои ҷаҳонӣ ҷавобгӯ мебошад. Ин заводи калонтарин автоклавный газоблок мебошад. Бо аҳолии Тоҷикистона дар давоми сол бемалол маҳсулоти таъмин карда метавонад. Дар таркиби ин газоблокмон кум, симент, оҳак ва алюминий пудра ва гач пайваст мешавад. ҳозир ҳамин газоблокмон тақрибан 800 градус гармӣ буромад. Ин биологист ки тоза мешавад, ба одам ягон зарар надорад. ба ҳама ҷои қизиқтаринаш нархеш мебошад. Нархҳои размери 10 мон 10 сомон 80 дирам, размери 12 мон 12 сомон 90 дирам ва размери 15 мон 16 сомон 20 дирам ва размери 20 мон 19 сомон 80 дирам, размери 25 мон 24 сомон 70 дирам. Агар барои шумо размери 3 ҳам даркор бошад, 29 сомон 70 дирам. Автоклавный газоблокро сифаташро бинед. Инҷо бисмилло. Сифаташ ба стандартҳои ҷаҳонӣ ҷавобгӯ мебошад. Рақамҳо дар зери навор ҳаст. Бемалол занг зада муроҷиат кунед. Агар аз номи канали Колхозободе гап заде, барои шумо тавхид дода мешавад. Суроғаи мо шаҳри Душанбе 9 километр поёни шифрзавод мешавад. Марҳамат, бемалол омадан гиред.